ҳамарӯза кӯдакони имконияташон маҳдуди шаҳри Конибодон ба маркази хизматрасонии иҷтимоии кӯдакони имконияташон маҳдуди орзуи ташкилоти ҷамъияти имдоди ғайрат меоянд. Дар ин марказ барои рушди ҷисмониву равонии кӯдакон имкониятҳои зиёд фароҳам оварда шудааст. Бояд гуфт ки фаъолияти ин ташкилот бо дастгирии агентии ҳифзи иҷтимоии аҳолии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодон роҳандозӣ гашта ин замон дар марказ наздики 70 нафар кӯдакони имконияташон маҳдуд ба қайд гирифта шуда, ҳамарӯза аз рӯи низоми муайян барои кӯдакон аз ҷониби кормандони иҷтимоӣ, равоншинос, табиб, асабшинос ва логопед машқҳои тавонбахшии ҷисмонӣ гузаронида мешаванд. Дар марказ зиёда аз 70 нафар кӯдакон ба қайд гирифта шуда, бо онҳо кормандони тавонбахшӣ, ислоҳгари нутқ, равоншинос, маҳзгар, машқҳои ҷисмонӣ ва тавонбахшӣ мегузаронанд. мушоҳидаҳо нишон дода истодааст, ки аллакай дар кӯдакон беҳбудиҳо дида шуда истодааст. мақсади асосии мо кӯдаконро ба ҳаёти ҳаррӯза тайёр намуда, онҳоро ба ҷамъият ҷалб намудан аст. дар маркази хизматрасонии иҷтимоии кӯдакони имконияташон маҳдуд баҳри ташаккул додани малакаҳои равонӣ, ҷисмонӣ ва пурзур намудани хусусиятҳои худидоракунии кӯдак чунин намуди хизматҳо расонида мешаванд. машғулиятҳо барои рушди ақлонии кӯдак, машғулиятҳо барои рушди малакаҳои муоширати кӯдак, дарсҳои мусиқӣ барои инкишофи нутқ ва ғайра. من خیلی می‌ندارم که چنین تشکیلات‌های جمعیتی برای بچه‌های امکاناتشان محدود گشوده شده است. فرزند من از ماه ینور این جانب با این در این تشکیلات مشق‌های بازی‌های گوناگون را می‌گذرانند. من خدا و شکر که بچه‌ام آنچه نقص شد. خیلی بهبودی هست، راه گشته ایستاده است. خیلی هم گزنی هاشم نقص، خانهای نقص میگوید، شعرهای زیاد میگوید. من خیلی می‌ندارم که چنین تشکیلات ها هست. байтуле мавлуда боҳирова роҳбари ташкилоти ҷамъияти имдоди ғайрат шурӯъ аз моҳи январи соли 2018 маркази хизматрасонии иҷтимоии кӯдакони имконияташон маҳдуди орзу дар назди ташкилот фаъолият бурда истодааст. ҳамчунин дар бинои ташкилот сехи дузандагӣ дарсҳои ройгони забони англисӣ низ мавҷуд аст ки ин иқдомҳо баҳри беҳтар гаштани вазъи зиндагии аҳолӣ ва рушди донишу малакаи наслинаврас равона карда шудааст. бо таклифу пешниҳоди роҳбарияти марказ ба кӯдакон ҳунарҳои дастӣ аз ҷумла бофандагӣ, гулдӯзӣ ва ғайра ба таври ройгон омӯзонида мешавад. кӯдакони мо ҳар рӯз бо модарашон омада аз 1 то 3 соат машқҳои тавонбахшӣ мегиранд. минбаъд мо кормандони тавонбахшӣ барои инкишофи ҳамаҷиҳатаи кӯдакон фаъолияти худро боз ҳам беҳтар менамоем. ташкилоти ҷамъияти имдоди ғайрат дар фаъолияти худ бо татбиқи лоиҳаҳои мухталиф дар ҳамкорӣ бо ташкилотҳои хориҷӣ ба натиҷаҳои назаррас ноил гаштааст. дар ин замина фаъолияти маркази хизматрасонии иҷтимоии кӯдакони имконияташон маҳдуди орзу низ назаррас буда, то охири моҳи сентябри соли равон 3188 маротиба ба кӯдакони марказ хизматрасонӣ шудааст. дар марказ бахшида ба иду ҷашнҳо чорабиниҳои фарҳангӣ низ гузаронида мешавад, ки кӯдакон дар он фаъолона ширкат меварзанд. дар рафти машқ ва машғулиятҳо, ки дар ҳуҷраи тавонбахшӣ, ҳуҷраи муоширатӣ, ҳуҷраи бозӣ, ҳуҷраи мусиқӣ, ҳуҷраи хоб, ошхона, китобхона, ки бо таҷҳизотҳои ёрирасон таҷҳизонида шудааст, истифодабарандагон ва кормандон самаранок истифода мебаранд.